Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед. Боз ҳам ба канали мо ҳозир барои шумо бо камакак қиматтара коша нишон медиҳем. Ирӯз аллакай ба фикрам ду видеои мо биромад дар ҷои сангои дизайну сангои тирепире буд. Ана ҳозир боша шолкора нишон медиҳем то на корейски шолк беҳад хушрӯ. Ира утюг кардана, утюг намекунӣ, беҳад мулоим. Качестваш ранги ана мун 800 сма шолкай. Бинед чӣ хе гули фасон. Як либосаш чанд сом? Як либосаш 300 сомонӣ. Ина бинед чӣ хе сангои фасон задаги. Гулшам аҷоибот. Ҳозир иҷада бо чанд ҳастай? Инҷошам нишон медиҳам. Ина марҳамат. Инам ҳамин нарх. Иам ҳамин шолки саб букакай. Беч хол пӯшида мешавад дӯстони азиз ира. Аҷоиб. 300 сомон ям. Баъд ана ин рангаш касе ки рангои мехе рӯшанака нағз мебина. Ана ин ранги дигараш. Фасон. Сангош аҷоиб бозадагиай. Ай наздик мебинед дӯстони азиз, дар ҳақиқат ҳам фарқ кунандаай. Бинед. 300 сомон як либосаш. Ана ин намудуш бошад 330 сомон. Иҷа ваяй. Хамилёни тирепире. Ям шолкай, а? Ям шолкаи ҳами дубайски. Итальянка гуфтан чӣ гуфтан? Корейски. Сази нағзи. Ина марҳамат, иша нигоҳ кунед. И чанд буд? 300 сомон. Ина марҳамат. Аҷоиб буд. Итальянка. Ана инаш бошад 250 сомон. Ана ин дӯстони азиз 250 сомон дубайская. Дубайская гул беҳад гули хадавояй гули. И гули кам ёфтай. Мина ҳозир 250 сомон шудагай. Мода буд инсол игл мода шудагай. Игл рости чанд кас пурсида буд набуд. Ина нав омадай. Инсол ин номи ин Шабнами Собири меда. Номи ин Шабнами Собири бидай дӯстони азиз 250 сомон хулоса ҳамин намуд. Дидед чӣ фасони хушрӯ. Хулоса кадомеш дар кор бошад нависед. Албатта ки ма бо пуратар мефаҳмонам шумода. Ана иглам тамом шуда буд бо омадай. Ҳозир ма нархшо аниқ кунам. И чанд буда? Я мумкинам 250 бошад. Бинед дӯстони азиз чӣ хушрӯ. Санги вай задагай. Чӣ меган? Бабочка. Дизайни бабочкая. Ҳозир ма аниқ мекунам бо шумода гап мезанам.